Ассалому алейкум. Ман Қосимов Абдунаби Абдурауфович ҳастам. Дар дарси гузашта мавзӯи 13 оиди кор бо файл ва директорӣ гуфта гузашта будем. Дар ин мавзӯъ нест. Ин мавзӯи 14 мо мебошад, яъне омӯзиши фанни асосҳои барномасозӣ дар вебнет. Ба асосҳои барномасозии вебнет дар ин мавзӯи 14 интерфейси графикии истифодабаранда гуфта мегузарем. Дар нақшаи даст интерфейси графикии бисёрформадор, яъне чӣ хел интерфейси графикии бисёрформадор сохта мешавад. Калимаҳои калидии SDI, MDI, is MDI container, Windows State, Opacity, Anchor, Dock, Rich Textbox, MDI Parent, Show Application мебошанд. Сохтан ва истифодаи менюи асосӣ бошад. Menu Strip, MDI, Window List Item, Shortcut Keys, Show Shortcut Keys мебошанд. Сохтан ва истифодаи менюи контекстӣ. Context Menu Strip, Show Opening, Closing, Source Control, вобастакунӣ ба элементи идоракунӣ. Аз саҳифаҳои китоби Детел ва Трусов хондан намуда, дониши худро нисбати мавзӯи зерин мустаҳкам кунед. Интерфейси графикии бисёрформадор чӣ сохта мешавад? Вақте ки шумо формаҳоро сохтед, барномаро сохтед, яъне барномаро вақте ки сохтед, шумо форма ба даст меояд. Вақте ки форма ба даст омад, шумо чӣ кор мекунед? Албатта ки формаҳои дигарро бояд ҳамроҳ кунед. Дар барномаи Visual Basic ҳамроҳ кардани формаҳо чӣ гуна аст? Яъне ба болои ҳамин проект рости мушро пахш мекунем. Добавилро пахш карда формаи навро мо метавонем озодона ҳамроҳ намоем. Мана форма Windows Application номи формаро гузорем. Дар тавмачани мегӯянд дар ҳолати умумӣ аввалая номи он Form 2 меистад. Бисёртар бо ҳамин ном истифода мекунанд. Лекин вобаста аз масъалаҳо, вобаста аз барномаи худ, шумо метавонед номи ҳамин формаро дигар кунед. Номи ҳамин формаро чӣ метавонед дигар кунед. Албатта ки мана вақте ки шумо формаҳои гуногунро, бисёр формаро дохил кардед, программа аз якчанд формаҳо, мана форм 1, форм 2, форм 3, мана форм 4 иборат аст. Дар забони барномасозии Visual Basic ду намуди формаҳо истифода мешаванд. SDI форма ва MDI форма. Яъне SDI форма бо MDI форма бо он фарқ мекунад ки MDI форма ин мешавад дар дохили худ метавонад якчанд SDI формаҳоро ҷиғ занад ё ин ки ҷойгир намояд. SDI формаҳо бошанд. SDI формаҳо метавонанд дар озодагӣ ё ин ки дар дохили MDI истифода шавад. Барои он ки форма аз SDI ба MDI форма гардонида шавад, мана MDI форма лекин бо формаҳои тобеъ гуфта истода аст. Хосияти is MDI контейнерро баробари true бояд монем. Бояд чӣ? Баробари true монем. Агар мо is MDI контейнерро баробари true мондем, шакли форма чунин мегирад.
شکل فرما چنین می شود. شکل فرما چنین می شود و در داخل آن 1 2 3 mana 3 кнопка тугма гузошта шудааст ки форм 2 форм 3 форм 4 ном дорад. форм 2-ро пашт карда мо метавонем форм 2.show гуфта гузарем. ҳамин кодро навишем. форм 3 мисол mana form c.mdi parentаш баробари ми мегӯем, яъне ки ба дохили ҳамин форма пайдо шавад. form 4.showаш агар оддӣ ҳамин хел ҷиғ занем дар берун пайдо мешавад. акнун мана дар ин ҷо якчанд боз формаҳо, якчанд кодҳо оварда шудааст ки ана форм се лоадашва ҳодисаи форми сеи лоадашва ҳангоми форми сеюм пайдо шудаанд чӣ ҳодиса рух диҳад. мана дар ин ҷо гуфта шуда истодааст ки ми анкор яъне ҳамин формая анкораш элемент управления привязаны к нижнему краю своего контейнера. мана анкор стилаша баъд он гуфтем поён пайваст шавад. ана описити бошад. описити дар формаҳо ин прозрачности ҳамун формаҳоро дар назар дорад. прозрачност яъне ки нишон додани ҳамун шаффофияти ҳамун формаро дар назар дорад. шаффофияти ҳамун форма. анакнун боз мана дар форма мо метавонем менюстриб гузорем. менюстриб ин албатта ки барои сохтани менюҳо истифода бурда мешавад. менюстриб ном дорад. ҳозир мо барои бо менюстриб кор кардан ана менюстриб метавонем контекст меню истифода кунем. мана контекст меню дар ин ҷо як элементи контекст меню гузошта шудааст, як текст бокс ва дар текст бокс гуфта шудааст ки хосияти контекст меню стриб дорад. контекст меню стриб менюи контекстӣ сохтан ҳамин элементи контекст меню стриб барои сохтани менюи контекстӣ истифода мешавад. савол ба миён меояд ки менюи худи контекстӣ чист? менюи контекстӣ ин чунин менюи мебошад ки ҳангоми пахши рости муш пайдо мешавад. менюи контекстӣ меномад. ана менюи контекстӣ албатта ки бо воситаи худи контекст меню сохта мешавад. ана меню контекст менюро ба форма мегузорем. баъд ҳамун меню аз чанд пунктҳо иборат аст. номи пунктҳоро мегузорем. мо дар ин ҷо косинус, синус, тангенс нависта истодаем. ва текст бокс. барои текст бокс хосияти контекст меню стрибро ба контекст меню стриб 1 иваз кардем. хосияти ҳамин текст боксро. хоб акнун ба ҳамин ҳар якти косинус, синус, тангенс пашт карда истода коди зеринро менависем. мана косинус тул стриб кликаш. яъне ҳамин косинусро вақте ки пашт кардем, рости мушро пашт кардем ки ҳамин се пункт пайдо шуд. вақте ки мо косинусро пашт кардем чӣ ҳодиса шавад? мана месседж бокс мас яъне бо воситаи калимаи мас мо дар дарсҳои гузашта гуфта гузаштем. ин кор бо яъне библиотекаи синфе ки бо функсияи математикӣ кор мекунад. mathematics гирифта шудааст. хоб точка косинусашо истифода карда истодем. валюя яъне қиматро мегардонад. текст бокси яка точка тексташа мегардоду косинусша ёфта месседж боксро нишон медем. ҳамин тавр барои синус, ҳамин тавр барои тангенс. мана синусро пахш мекунем, баъдан ба тангенс пахш мекунем ва дар охир мана текст бокс гузошта шудааст.
ана текст бокс ба мо 12-ро навистиму косинусро паш кардему ба мо ҳамин 12-ро қимати 12-ро косинусашро ҳисоб карда истодааст. ана ин истифодаи менюи контекстӣ мебошад. Масъалаҳо барои хона вазифа ин буд. мавзӯи навбатии мо мавзӯи 14 интерфейси графикии